мавзӯъ хеле мавзӯи ҷолиб аст. Оиди муошират агар хато накунам, خب оиди муошират агар дар асл гирӣ дар фарҳанги мардуми тоҷикӣ мо нахустин афкору ахлоқ дар бораи одоб муошират дуруст ба муошират мерасад. Чуноне ки пештар ҳам чизое ки Абуалӣ ибни Сино гуфта буданд, аввал чӣ бояд бошад? Ахлоқи инсон на он ки модарзод ҳаст, балки баъдан ин касбӣ мешавад. فطری هم می شود. این کسبی باید شود. معاشرت پسیخولوژی، معاشرت پداگوژی، معاشرت بین همکسبان، در عموم معاشرت این یعنی که آداب و اخلاق، یعنی که رفتار انسان رو نشون میدهد، زیبایی انسان رو نشون میدهد. من چنین فهمیش دارم. لیکن متاسفانه айни ҳол мо бисёр на танҳо айни ҳол солҳои охир мо мушоҳида карда истодаем муошират байни ҷавонони мо, байни мардуми мо читар байни худ чӣ тавр муошират мекунанд, бо суханҳои қабеҳ, бо даштномҳои қабеҳ. Намешавад ки ягон сухани онҳо асосан ин дар байни ҷавонон мебошад. Намешавад ки ягон сухани онҳо бе даштному беқабеҳ ба гӯши мардум расад. Ин хеле гӯшхарош аст, ин хеле нигаронкунанда аст. мо дар чизавре ки шумо барнома мебаред, ман ҳам барномаи худро мебарам, бисёр мушоҳида мекунем чунин ҳолатҳоро. мутаассифона чунин ҳаст. ҳатто шумо агар хато накунам ҳуқуқӣ аст, ҳамин дар? бале, барномаи ман ҳуқуқӣ аст, барномаи адвокат Муаззама Қодирова. Ман ҳам аз фурсат истифода бурда аз барномаи шумо мардумро таклиф мекунам, зеро шумо бинандагони зиёд доред. Агар хоҳед ки маслиҳатҳои ҳуқуқӣ гиред, метавонед ба канали ман обуна шавед. барномаи шумо ворид шаванд. Хуб, муаллима, он қадар дар қабоҳати сухан мардум одат карда рафта ки ҳатто аз хеле аз бузургони самти адабиёту дигар самтҳо ҳам ҳамин ҳолат мушоҳида мешавад. Оё бар шумо шикоят ҳам мекунанд ки нафаре нисбати онҳо таҳқир карда, онҳоро паст задааст, инсониятшонро таҳқир карда мешавад оё? Ё дигар мардум тамоман одат карда рафтанд? Албатта мешавад. Инро бубинед. Қонун ҳам ҳаст ки ҳар нафаре ки нафари дигарро ҳақорат мекунад, таҳқир, таъна мезанад, тӯҳмат мекунад, ягон муҷозоте ҳаст? муҷозоте ҳаст, албатта муҷозоте ҳаст, лекин хеле инҷо ҳам нигаронкунанда аст. Пас задани шаъну шарафи инсон ҳаст. ҷазо хеле сабук ҳаст. ҷазо хеле сабук ҳаст бо ҷарима бисёр вақт. Ман агар мехостам нисбати ҳаминҳо сахттар, ҷурми сахттар медидам, ҷазоро сахттар пешбинӣ мекардам. ин шояд ки ҳамин ягон таъсир расонад буд. Хуб, аз бар чунин ҳолат оварда мондани ҷамъияти имрӯз чӣ фоидае бошад ки ягон саре аз сарварон боло намешавад ва намегӯяд ки ин чӣ ҳол аст дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ин чӣ ҳол аст дар ҷомеаи на фақат маҷозӣ, дар ҷомеаи моддӣ ҳам ин чӣ ҳолат аст, ба кадом ҳолат омада расидем, чаро касе сар боло намекунад? мақсад чӣ бошад аз ба ҳамин ҳолат оварда мондани ҷомеа? ки ҷавоб мегӯяд? муаллима, шояд шумо ҷавоб доред? Соимахон, ман чунин фикр дорам нисбати ин ҳолат барои чӣ мардумро то ин дараҷа оварда расондаанд. Ин албатта ки барои шахсони мансабдор мегӯем, шахсони мансабдор ин хеле мувофиқ аст. Чӣ қадар мардум тарсу бошанд, чӣ қадар мардум байни худ муоширати хуб надошта бошанд, чӣ қадар мардум сар баланд карда натавонанд, ҳарф гап зада натавонанд, барои он ҳамин қадар хуб аст. яъне ки ба инсонҳое ки мавзӯи мо оиди муошират ҳаст, инсонҳое ки муоширати хуб доранд, ақлу фаросати хуб доранд, яъне ки тарсу нестанд, ҳарфи худро буро гуфта метавонанд, барои онҳо чунин инсонҳо лозим нест, аслан лозим нест. фикри назари ман чунин ҳаст.